раимқул малахбеков мужзани маъруфи тоҷикӣ тӯли 12 сола дар русия кору зиндагӣ кардааст дар талоши таъсиси мактаби вижаи мужзанӣ дар ватанаш тоҷикистон аст. ӯ ки аввалин унвони қаҳрамонии ҷаҳон дар риштаи боксро зери парчами русия ба даст овардааст, ҳамакнун тасмим дорад бо сабти номи бунёди иҷтимоии кӯмак ба варзишгарони тоҷик дар зодбумаш ба ҷавонон дасти ёрӣ дароз кунад. варзишгарон бояд дар машқҳои гурӯҳӣ тамрин бигиранд ва реҷаи муайяни рӯз дошта бошанд. бештари варзишгарони мо ба хотири пайдо кардани кору маблағ аз варзиш канор мераванд. агар мо ба онҳо дар ин замина кӯмак расонему онҳо сидқан худро ба варзиш бахшанд, он гоҳ ба натиҷаҳои чашмрас ноил хоҳанд шуд. мо мехоҳем ҳам аз лиҳози моддӣ ва ҳам аз нигоҳи ҳирфаӣ барои тарбияи варзишгарон мусоидат кунем. малахбеков дар 15-солагӣ қаҳрамони шӯравӣ шуд, аммо бо сабаби оғози ҷанги шаҳрвандӣ дар тоҷикистон ва набуди шароит барои рушди варзиш маҷбур шуд ҳамроҳ бо устодаш ба русия равад. аз нигоҳи ӯ варзишгарон бояд эҳсос кунанд ки муваффақияти онҳо барои давлат муҳим аст ва шароити хуби тамрину истироҳатро дошта бошад. ин мужзани маъруф бовар дорад агар 12 сола пеш устодаш Сирена Балзанов барояш ҳамин гуна эҳсосро намедод, шояд наметавонист 5 карат қаҳрамони Русия ва 2 карат қаҳрамони ҷаҳон шавад. ҳар як мураббӣ бояд муносибати хосро нисбат ба шогирдаш пайдо кунад ва шогирд дар навбати худ хуб дарк кунад ки устод аз ӯ чӣ интизор аст. ман бо устодам мисли падару писар будем, якдигарро комил мекардем. агар тамринҳои мо ҳар субҳ соати 8 шурӯъ мешуд, ӯ маро 15 дақиқа пеш бедор мекард ва бароям субҳона омода менамуд. субҳи ман ҳатман бо хӯрдани як қошуқ асалу 4 мағз оғоз меёфт. як рӯз як ҳамсинф муқатиб бузбала буд бача, баъд ҳардушона ҷанг мондан ва бузбала хай мумкин як 30 кило айвай вазнаш калонтар буд. дар коридор мумкин як 5-6 метр буд. 5-6 метр зада мера у тараф, ягонта намераса Малахбекова, бо тоб мехӯрад, зада мебиёд и тараф, ягонта намераса. И ами фақат уклон ақафот якта дута мезанаша, тамом баъд бефара шуд вай бачао ҳамсинф мо бас кард. ҳангоми мактабхон буданаш раимқул аз падараш дида даромади баландтар дошт. баъди қаҳрамони иттиҳоди шӯравӣ шуданаш дар тоҷикистон барояш 96 рубл маош таъин карда буданд. ӯ мегӯяд аввалин моҳонаашро ба дасти падараш дода буд ва боварӣ дошт агар бештар машқ кунад пули зиёдтар хоҳад гирифт. вале баъди ба даст овардани ҷоизаҳои зиёд ва унвони устоди хизматнишондодаи варзиш шуданаш дар Русия, даромадаш он қадар бузург набуд. ҳоло барои қаҳрамонҳои варзиш ҳукумати Русия мошину хонаҳо тақдим мекунад. он вақт маблағи ночиз медоданд. ман ҳамчун устоди варзидаи варзиш ҳамагӣ 5000 рубл мегирифтам, дар ҳоле ки имрӯз ҳамтоёни ман ҳудуди 300 000 рубл моҳона мегиранд. Убедительная победа Раимкуля Малахбекова. Попал, да? По печени. Все. Молодец. бо вуҷуди он ки раимқул малахбеков дар тӯли 10 соли фаъолияти варзишиаш тавонист қаҳрамони шӯравӣ, Русия ва Аврупову ҷаҳон шавад, аммо натавонист ба ягона орзуяш ки қаҳрамони олимпӣ шудан буд бирасад. агар шумо бубинед, ҳастанд варзишгароне ки дар бозиҳои олимпӣ ҳамагӣ як бор қаҳрамон мешаванд ва бо ҳамин дигар тамом. вале боз варзишгароне ҳастанд ки чандин бор қаҳрамони ҷаҳонӣ шуданд, вале пирӯзӣ дар бозиҳои олимпӣ ба онҳо даст намедиҳад. ман ҳам ба ҳамин гурӯҳи варзишгарон шомилам. шояд ин аз он сабаб аст ки бозиҳои олимпӣ дар 4 сол як бор доир мешавад ва аз варзишгар тамрину омодагии махсусро талаб мекунад. камтарин иштибоҳ монеи ғолибият мешавад. Это не мое, значит, было. маҳз ҳамин орзуи қаҳрамони олимпӣ шудан Малахбековро нагузошт ки пой бар саҳнаи бокси каспӣ неҳад, агарчи дар ин замина пешниҳодҳои зиёде гирифта буд. Малахбеков мегӯяд дар тӯли фаъолияти варзишиаш бо чеҳраҳои шинохтаи бокси каспӣ ба мисли Майк Тайсон, Николай Валуев, Костя Дзю ошноӣ дошт ва муҳорибаҳои ӯро ҳатто Эвандер Холифилд низ тамошо карда буд. ба мусобиқа ба сафаро ки мебаромад, мусобиқа ҷои якум мегирифт.
ишғоли якум мекард, мебурид, ба мукофот меомад, ки падарам хурсанд мешуд, модарам хурсанд буд, додаром, аком ки хурсанд буд. Ма ба ин соя раҳ шад нишон додему, ма бо ҳамроҳи мо машқ мекардем. раимқул малахбеков дар синни 29 аз бокс ба саҳнаи сиёсат гузашт ва 2 дафъа аз ҳизби Русияи воҳид дар ҷумҳурии Қалмиқия вакил интихоб шуд. ин мужзани маъруф танҳо баъд аз он ки аз варзиш канор рафт оиладор шуд. ҳоло ӯ бо ҳамсар ва духтараш дар Москав ба сар мебарад. Роксана, духтари 8-солаи Раимқул низ ба варзиш майли зиёд дорад ва ҳоло дар варзиши сабук гимнастика машқ мекунад. توی من در شهر دوشنبه 9 سال پیش دایر گشته بود و همسرم را برایم والدین انتخاب کردند. او در خانواده نظامی تربیت یافته است. چرا من تنها بعد آنکه از ورزش کنار رفتم خانه دار شدم؟ چون که وقت ورزشکار عائله دار است، خودی را جمع کردن و پوره خود را به ورزش بخشیدن مشکل است. حالا در تاجیکستان برادرزاده های من مشق بوکس میکنند و صاحب جایزه ها هم شدند. آنها باید کوشش کنند که موفقیت خانواده ما را در بوکس ادامه دهند. Который нес я. ҳоло Раимқул Малахбеков 41 сол дорад ва ба соҳибкорӣ машғул аст. ӯ мегӯяд ҳарчанд натавонист тӯли фаъолияти варзишиаш зери парчами Тоҷикистон баромад намояд, акнун нақша дорад бо дастгирии варзишгарони ҷавони тоҷик барои рушди варзиши ватани худ мусоидат кунад.